чӣ қадар арзиш дорад барои фурӯхтан? Мо дар мошинчаи худмон қариб ки $1000 расход кардагием, фақат материали ҳамин чизое ки дар мошинча расход шидагия. Дар оянда ягон фикри хуб дорем ки мисол мошине барорем ки дунё аз мо мошин харад, ҷаҳон? Бале, чӣ мане, барое ки барои мо ҳозир фақат камбудии ҳамин асбобу анҷомҳои кор. И фақат ҳозир ҳозирашта барои санҷиш. Вақте мо барои фурӯш ки баровардем, калон ду дама мешавад. Чӣ гӯем дига, Аҳсан бародар нависта, ине ки як чиза саволаш надод як ҳал якбар. Ҳамун рақами 9 чӣ маъно дорад? Чоки ҳамун символи ҳамун. Дар онҷа мо чанд кашидем, чанд намуди рақамҳо кашидем, ӯ вай 9 нест, вай А Ҷ маънӣ дорад. Биё. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Биё. Акай Ҷамолиддин, саломатиён аст, ҳаматин. Биё, боз меҳмони шумо шудем. Биё, хуш омад. Саломатиён аст, мумкин аст бишинем? Биши, биши. Биё, бисмиллоҳ. Зиндагиён аст, ака? Ҳаматин. Шумо бипурсем, шумо соз? Наз, раҳмат, гаштем ҳамиҷода, мо ина микрофономон тайёр, ҳамамон тайёр. Як навор гирифта будем, тӯли 3 рӯз 80 000 одам тамошо карда видеои моро ва инчунин ахборҳо ҳам, яъне дар хабарҳо баровардан. Ва хулосаи гап омем баъзе саволҳо шид, чӣ хел ки видеоро мондем, дар тагиш мисол комментариҳо ҳама фикри хича навистем, мо ҳамон фикра хостем як бор дига қадхидат интервю гирем, яъне суҳбати рӯбарӯ кунем. Саволҳо ҳастае, саволҳоро метем. Марҳамат. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Барои мошини ҳамон пешравии дига ҳастае? Барои мошини мо пешравӣ фақат мо дар дизайнери дурунаш кор кардасем. Мехоҳем ки ҳамин дурунша беҳтар кунем, барое ки навори аввалда мо дурунша саркор нагирифта будем, вақт нашид бигирем, фақат берунша кардем. Ҳозир мо фақат ҳамин пешравӣ дар дурунаш кардасем ки ягон беҳтарӣ шавад. Спидометр часпондасем, кнопкаи рӯшноиша гирифтасем. Хуш, мо инҷа саволҳоро мехонем, шумо ҷавоб метен ака. Як кас нависта: салом алейкум бародар, мегуфтед ки мошинда чанд сум расход кардааст ва чӣ қадар арзиш дорад барои фурӯхтан? Мо дар мошинчаи худмон қариб ки $1000 расход кардагием, фақат материали ҳамин чизое ки дар мошинча расход шидагия. Ёрдамчӣ овардем, ҳамин мардикор, ба мисли мардикор овардем ки як оҳан абқапамо сварка кунем, як ҷош абқапамо қатъ кунем. Беғарза ҳамун сумои вақт соате ки рафтаем мақсад сум, беғарза ӯ фақат дар материалаш як $15-20 кам $1000 рафтагия. Ҳамин $1000 мегӯем сарф шидагия дар мошин. Баъд дигар гуфтагиян ки камтарак калон мешид хубтар мешид. Дар ин бора чӣ мегӯед? Калон мешид хубтар мешиду сумшам камтар зиёд мешид, чунки барои ози мошинчаи сохтагии мо барои санҷиш. Мо хостем ки суми камтар сарф кунем, майда бисозем, бисанҷем ки ҳамин чиз туғрӣ бигирад, баъд калонтаршам месозем. Вақти фурӯшта ки баромад калонтар мешавад, дизайнерш алиш мешавад, ҳамаш илова мешавад, ҳамаш обновид мешавад чизош. Инҷа як бародармон навистае ки офарин бародарон, фақат ба пеш, иншолло шумо ҳам мисли мошини Мерседес Бенз мошини машҳур хоҳед ихтироъ кард. Ба шумоён бурдборӣ гуфтагианд. Шумо дар оянда мисли ҳамин гуфтаем акамон дар оянда ягон фикри хуб дорем ки мисол мошине барорем ки дунё аз мо мошин харад, ҷаҳон? Бале, чӣ мане, барое ки барои мо ҳозир фақат камбудии ҳамин асбобу анҷомҳои корӣ. Вақте асбобу анҷомҳои кории мо муҳайё шида, ҳаминҷа ташкил шид, корҳои мо пеш рафт, иншоалло мо ҳам мошиное мебарорем ки ай дигар давлатҳо фарқият намекунад, пешравӣ мешавад, пасравӣ не, иншоалло. Барое ки ҳамин шароит боша мешавад. Фақат шароит дар кор, асбобое ки ҳамин дар кор дар ҳамин корҳои мо. Барои номгузорӣ гуфтанд, ки як кас нависта, як бародармон, ки бисёр ихтирои хуб кардагианд ва номи мошинро ягон номи нағз гузоред нависта. Мисол, иҷа номҳои мошинро нависта, навистаанд, ки аввалин номи мошин аввалин, дуюм якум, сеюм чақон, чорум хурдакак. Ҳамин намудора мегӯяд, ки мақсад монен хубтар мешавад, ё ин ки ҳамон логотипи худат, ки мисол кардагӣ, ҳамун шавад. Шумо чӣ гуфтанед дар бораи номи мошин? Дар бораи номи мошин ман зиёда аз 100 та ном иҷа гузоштагим худам. Ҳамаша менависем ба фикр? Ҳамаша нависондагим, кадомеш ки ба ин мувофиқ бия мекунем. Не ки ҳами бародармон гуфтаи майдаҳак чақон, ҳами яке аз ҳамун 100 та номҳое ки ман нависондагим, ҳамунҷо омадаги майдаҳаки чақон. Ҳами аз ҳамин номҳо кадомеш ки мувофиқ омад, мемонемш вақти. Худат ягон фикри дигар дорӣ дар бораи номаш? Дар бораи номаш фикри худам ҳамия, ки ё майдаҳаки чақон мемонемаш, ё ки ягон номи тоҷикӣ мемонем, ки дар ҷаҳон шинохта шавад, ки аз Тоҷикистонам ҳамин гуна мошин баромада. Саломат бошӣ. Як кас дигар нависта, ки Алиакбар, мо хело хурсанд шудем аз ин ихтироъ, лекин агар шумо алоқа дошта бошед бо ҳамин бародар, бисёр хуб мешуд, ки паҳноӣ ва баландиро каме ҳам бошад тағйир диҳанд, бисёр хуб мешуд нависта. Мо низ барои дизайни берун ва макети ин мошин кӯмак мекунем, то ин ки шакли замонавӣ пайдо кунад нависта. Албатта, чунин ки дар саволи гузашта ҳамин саволам қариб мувофиқат кард омада буд, ки ҳаҷмша калон кардан дар кор и фақат ози ҳозирашта барои санҷиша. Вақте мо барои фурӯш ки баровардем, калон додама мешавад, муҳаррикш калонтарак меояд, чархош калонтар меояд, ана вазни вардоши ҳамун багажаш зиёда бояд аз 300 килора вардора. Ҳами нақшаи мода, плани мода ҳаст дар оянда. Хуш, як кас дигар навистае, ки Фаррух Алиев, як бародар навистае: беҳтарин шербачаҳо, ай оҳану тунукаю уголок мошин сохтен, гаптон надорум, Худованд ақлтонро аз ин ҳам зиёд кунад, бародарро дастгирӣ кунем, иншоалло мобайни 10 солда Германияра мегзарем навистае. Хай, шояд дастгирӣ шавад, кӯмак шавад, ами хел мешавад. Мо дар оянда нақшаро на танҳо як ҷипчаи мақсад мини пикап, балки мо иҷа дорем дар нақша оянда дар микроавтобус, мошинои боркаши хурдакак, мошинои мусофиркаши чор одама. Ҳама инҳоро ба назар гирифтагӣ ҳастем дар ояндамо. Баъд иҷа як кас дига навистае, ки чӣ гӯем дига, Аҳсан бародар навистае, ине ки як чиза саволаш надод, як Алиакбар, ҳамун рақами 9 чӣ маъно дорад? Дар оҷа мо чанд кашидем, чанд намуди рақамҳо кашидем. Вай 9 нестай, вай аҷ маъни дорад, торгиаш ҷ пояи Ашуров Ҷамолдин, ном фамилияи ман. Амунҷо аҷ ма гузоштагиам, ам бологиш а, поёнгӣ гаштагӣ сини поён ҷ, аҷ мешавад Ашуров Ҷамолдин. Хуб, як кас дигар навистае, ки акай Алиакбар бародар, суръати ҳаракаташ чӣ хеле, рӯи чанд меравад? Ҳамин чизаш набуд ба фикри ман. Суръати ҳаракатша мо дар иҷа муайян кардем, биромадем, фикр кардем дар ҳамаи тараф, ки мақсад барои ягон кас залал наёра, зиён наёра. Мо амира 50 гузоштем, 50 суръати ҳаракатш дар ҳолати 80% нагрузка, зер кардани педали газай. Вақти 100% зер кунем, мумкин то 70-ам бирава тезравиш, не ки. Барои чи 50 кардем? Мисол, барои ноболиғо ҳай карданшон? Бале, мо барои ҳам 50 кардем, ки бехатар шавад. Ба мисли мошиное ки мақсад ози айрӯи 180, 200 меравад, ё хатари калонанд дар ҳам ҷомеаи хумон. Ози дар роҳравои хумон метавонанд чанд каса зер кунанд. Барои мо иро сабук кардем, суръати ҳаракатша паст кардем, муҳаррикши хеле камқувват мондем, ки аз хатар эмин нигаҳ дорад. Як кас навистае: офарин, щёткаҳоша часпон навистае. Дар бораи щёткаҳош чӣ гуфтанӣ? Мисол, агар тағйир биёвад, щёткаҳои калон мемонем ё ки мисол? Щёткаош мо иҷа дар нақша дорем. Ҳозир мо ҳаминҷа кор кардесам: щётка, печка, оинаҳои дубараш ва спидометр. Ҳами ҳамаям ё камбудие ҳозирашта дар мошини ма, чунон ки ҳаво хунук шид, дар берун камтар хунуктар буд, тезтар сохтуму бераҳаш кардем. Щётка, печка, ҳама ё дар оянда бояд қоидаӣ шавад, ки аз мисли ҳамин мошинҳои имрӯза бояд фарқият накунад ҳамин мошин. ягон камбудӣ надошта бошад. Бо беғарзаи ҳамин мошин ягон таига сохтагӣ якан? Беғарзаи мошин пештар як таи дига мини кроссовер сохтагиам. Ба фикрам ҳаминҷа суратш ҳаст, Ова, ин ҳаминҷа суратош. На, суратша бигир, наворбардор. Сураташ сафедае, мисли ҳамое, камтар дигараем, ба фикрам. Ана миай, ба фикрам. Мини кроссовера. Хай, боли яке шавад, мақсад чӣ мекунем, мебинем, ай пеш мерем, як наворш мегирем. Арзиши ҳамин мошина бисёриҳо ман мегирам, ман мегирам гуфтаистанд. Чӣ гуфтан, ихтироъ мешавад ё ки ҳамин мошино зиёд карда метавонӣ, ки мақсад дар ҳақиқат дар тӯли 3 рӯз мо наворро гузоштем, аллакай харидоро зиёд шудааста, ки ҳамин мошина мисол мебурорам, ман бигирам, дар ҳақиқат ё шӯхӣ неста мисол? Мо тарафдори ҳамо ҳастем, ки мошинхар зиёд шавад, тарафдори мо бисёр шавад, ки мо мошин барорем, онҳо бихаранд. Фақат мо ҳаминҷа мунтазири дастгирӣ ҳастем, фақат ки мо бояд камтарак дастгирӣ дошта бошем, ки барои харҷи ин мошин сохтан ва шахсоне ки бо ман кор мекунанд, вайҳоям бесум кор намекунанд. Барои ҳамаи ҳаминҳо мо фикр кардесем, пешниҳод мехоҳем бикунем дар оянда. Ҳамин фақат лоиҳа тайёр кардесем, ки лоиҳаамонро тайёр кунем, пешниҳод кунем, дастгир шавад, мо ҳамин чиза истеҳсол даврорем. Хоҳиши мо ҳамин ки фақат истеҳсоли ҳамин дар Тоҷикистони худамон шавад. Баъд бисёриҳо гуфтанд, ки мисол дар бораи ҳами ҳозир як нафарае ку, ҳамира мегӯянд, ки намешавад ду нафара кунем, ки бо дигар хел шавад? Ҳамин намуду не ки ду нафара? Мешавад. Ҳамин намуд ояндаи мо дар нақша гирифтагим, ду нафараву як нафара. Як нафараш аи модели тестии мо ки кардем барои санҷишотӣ, аида камтар калонтар мешавад вақти фурӯшташи як нафара ва фақат акклиматор қатъӣ мешавад. Як нафараош дар як соати ҳаракаташ 45 километра тай мекунад, як заряди мондагимон 80 километр мегардад. Дар вақте ки дар розетка мемонем барои як заряд гирифтан, як нафараи ҳамин ай 3 то 4 киловатт то 5 киловатта ай учётчик масраф мекунад. Мақсада не ки ай 60 то 80 километра вобаста ба худи ҳамин шофёр астае, ки ҳаракат мекунад мошинчаи якнафараи электрикии мо. Ду нафараш ҳамо оянда дар нақша дорем. Ду нафараш муҳаррикш камтар калонтар мешавад, чунки бори вазминтар бардорад. Ҳамонашам метавонем, ки ба акклиматор кунем, ба мисли ин автобусое ки дар шаҳр овардан, акклиматор қатъи ҳаракат мекунад. Ба мисли ҳамон мо метавонем, ки акклиматор қатъи кунем. Чӣ хеле ки ин мошинчаи пештар сохтаи мо, ҳаминам акклиматор қатъи аст, мини кроссовери сафед, заряд қатъи. Як бор зарядш мемонем, акклиматораш вобаста ба акклиматор чанд қа калон шид, ай учётчик масраф зиёдтар мешавад. 6-7 киловатт заряд мегирад ва 60 километр ҳаракат мекунад. Мо ира санҷидем, ҳамаша биромадем, фақат камтарак барои дизайнераша ҳамин танаш маблағ камӣ кард, дига мо ира мондем. Мо як ранги сафедиш кардем, мондем. Фақат рангш кардем, ки ҳамин мо ҷидо карда битонем ҳамира, тамом. Хай, хулоса, дар бораи ҳамин рангш гуфтанд, ки рангш чӣ намуд кшиданаш дар кор, сирх, савз, сафед, чӣ гуфтанд? Ин худат кадомаш худата мувофиқай ба фикри худат? Ба фикри худам, ака, озирашда мо сиёҳ барои чӣ кардем, ки дофи аввал аст, мақсад хатоиёмона дар ҳами ислом мекунем. Ранг бисёртар савзу сафедда мо тараф дорем, ки савзу сафед барорем. Баъд иҷа барое ки тамошобинои канали Ҳамнаво гуфтанд, ки ҳамунҷо фикрҳошонро нависанд, ки мисол ҳамира барои кӯдакон харид дорем. Аллакай дида як кӯдакаш мегӯяд, ки гиристестае, ки мо ҳамин намуд мошин мада биёрем. Шумо барои ҳамин мисол аз 15 ё аз 18 сола боло мешавад ё поён? Мо дар ҳамин ҷа дар лоиҳаи худмон қайд кардагием, ки ҷавононе ки синни солаш аз 14 боло сар мешавад. Вақте аз 14 боло сар шид, албатта ки 15-16 соларо мо ба қайд мегирем ва ё метавонанд, ки истифода баранд, чунон ки ман дар онҷа муҳаррики хурд задагиам, дараш аз тарафи дастирос аст, мувофиқи правила, қонун. Вақте ки дар роҳрав рафт, истод, аз мошинаш Фақат аз тарафи пиёдагард метавонад фарорад, ки хатар надорад. Аз тарафи мошинрав бошад, хатараш дар миён, ки мумкин ай қафо ягон мошин заданаш мумкин. Он фикре, ки мисол дар аз боло ҳуй мешавад, чӣ хел дар фикри худатон? Ин фикра ман хостум, ки дар ягон мошин надидам. Ман дар интернет тамошо кардам, ягон мошин хеле даста надошт. Барои он кардам, ки мошини ма тиреза надорад дарош. Хостум, ки ҳамун чиз як, гуфти усто, сюрприз шавад. Дасташа дар потолок установка кардем. Аз дарун, аз берун фақат ба як дастаи дар истифода мебарем мо ҳамира. Ба ҳамин хотир мо ҳамин дастара дар боло ҷош кардем. Хуш, зинда бошем. Боз мисол гуфтанием, ки мошине, ки бародар сохтанд, дар ҳақиқат ҳама ҳайрон шуд. На он қадар тайёр буд мошин ва мо гӯё тест гузарондем, як баровардем, нишон додем, гуфтем, ки ҳамин бародар мисол мошин ихтироъ карда. Як кори пешрафти мо, яъне мо фахр мекунем, ки давлати мо ҳамин хел нафарора доранду соҳиб ҳастанд ва мо ҳам фахр мекунем, ки ин хел мардҳо дар байни мо ва аз Тоҷикистони мо баромад. Зинда бошӣ, бародар. Ва боз гуфтанием, ки мисол хеле ки дидем, ки бисёрам видеои мо паҳн шуд ва хостем, ки як савол байни худмон меяд, хоҳ нохоҳ як савол меяд, ки оё ҳамин касби худат, ки дорӣ, касби худро ба дигар кас метавонӣ омӯзонӣ, бахилӣ набошад? Бале, и албатта, и гапҳо дар тамоми ҷо бисёри одамои хеле фикр мекунанд. Ҳамин ҷое, ки ҳозир мо шиштагием, ҳаминҷа ҷои таълимгузар има. Мақсад, ман ҳаминҷа шогирд дорум, меёрумшон, таълимшон метавам. Ҷои нишастагии худам, ҷои хума, марҳамат, ду тараф ҷои шогирдом ҳамишина. 12-та то 10-та шогирдам ҳаминҷа тарбия мекардам, ҳаминҷа меомӯзондум. Аз ҳисоби камтарак бода ҳаво хунук шидан, ҷо камтар шидан, ман шогирдоро ҳозирашта ҷавоб додагиам. Вақте ки ҷо калон шид, бо ҳамин шогирдома ман бояд файрод кунам. Ҳамин ҳунари худам мехоҳам, ки зиёд кунам. Бале, ман мехоҳам, ки на танҳо ман мошинсоз бошам дар ҷумҳурии мо ва балки чанд каси дига мошинсоз бошад, чунки чанд касе кишид, ҳамаи мо якҷоя мешаванд, пешрафт зиёд мешавад. Бале, ва чӣ гунае ки дигар давлатҳо чандин заводҳои мошин дорад. Мақсади ман ҳамин аст, ки на танҳо ман бояд мошин истеҳсол кунам, ман бояд мошин истеҳсолкунанда барорам, шахсҳои шогирдое барорам, ки мошин истеҳсол кунанд, ба мисли ман мошин ихтироъ кунанда, аз ман да беҳтару хубтарша ихтироъ кунанда, ба истеҳсол бароранд. Инам як пешрафти ватану миллат монад. Ҳамин тинҷи оромӣ буд, ки моро ба озмунҳо файрод карданд. Мо рафтем, дар озмунҳо иштирок кардем ва шахсони зиёде моро шинохтанд, дар он ҷо диданд, ки мақсад, дар ин ҷумҳурии мо мошин ихтироъкунандаам будааст. Дар он ҷо шояд бо шахсоне ҳастанд, ки завқ, шавқ пайдо мекунанд. Мисол, беруни ҳамун мошин, мисол, дизайнш ягон полоса мешава ё ки ягон дигар намуд мешава? Бале. Барое ки бисёр гуфтани сияҳ содаи бадай гуфтанд. Бале, дизайнш аз рӯи мо камтар саросиматар будем, ки бояд тезтар мо ира бубурем, мақсад, намоиш кунем. Лоҳия тайёр кардем. Барои ин лоҳия камтар саросима шудем. Рангош дигар мешавад: як рангаву дуранга серанга. Як мошин се ранг, мақсад, дар танаш ҷо мекунад. Дизайни берунаш бояд ҳамин камтарак, ҳози ҳамин хидмам аҳамият додам, камтар чоркунҷа омага. И бояд камтар фигурный. Барои ҳамин фигурный карданаш мо асбоб ҳози фақат бояд пешниҳод кунем, ба мо кӯмак шавад, асбоб шавад. Дизайнаш ай ҳамин мошинои Гелендваген, Мерседес, ай ҳамиё бояд беҳтар шаваду. Бисёриён навистанд, ки фикрошонро навистанд, ки таджикский гелик. Яъне мумкин ки худат айму дида кадаям мошина ё ки и фигураш, мисол, дигар ё ки дизайнш дигар хела, ё ки ҳамура дида кадӣ, мисол? Не, ира ма фигураша худам ба компютер нақшаша кашидам. Ира нақшаша соли 2017 доштам ва дар телефонам ҳозир аст нақшаҳош. Ба компютер, ба Фотошоп нақша кашидам, ай рӯи нақша овардам, амалӣ кардам. Ин ҷое, ки ҳозир мо шиштем, ҳаминҷа ҷои кори ма. Хай, ҷои кори хурдам бошад, дар ҳаминҷа ма барои ҳамин ҷои корам хурд буд, дигар иҷода калонтар сохта намешид ва маблағам намерасид барои калон сохтан. Не, и ман ҳеҷ вақт хеле чизҳои рӯбардор хеле тарафдор Копия нест. Нест, копия нест. Агар касе ки мегӯяд, ки копияе, марҳамат, поиск гуглида тафтиш кунад. Нест ҳамин намуд. Барое ки мо ҳам ҳамура фикр кардем, ки гуфтем, мисол, ин мардак аз Фикри худаш мақсад ҳамин корро кардагие, ки нест, ягон ҷода нестай, ва барои ҳамин мо пешниҳод кардастем барои шумо. Ягон аз ягон кас копия карда нест, фақат фикри худаш кард, ҳамира ихтироъ кардаем. Агар барои мо хеле чӣ хеле ки гуфтанд, дар инҷа савол омадааст, агар мо метавонистем копия рӯбардор кунем, барои мо ин аз ҳамада кори осонтарин 07 мошини Россия копия кардани ӯ барои ман кори осон аст, чунки мошинам хеле ба мошини ман хеле худаш маълум аст, ки ба мисли дастӣ омад, осон аст сохтани 06, 07, ана Нива, ҳамин чизоро ман метавонистем копия кунам, леки и ай ақидаи хидмат, ай фикри хидмат, ихтирои хидмат ҳамин мошинчаи сохтагии ма. Ҳозир мо дар ҷои кори ҳамин бародар қарор дорем. Як навор гирен, инҷо худи ҳамин ҷо дар болои ана ҳамин мошини ҳаме ки диден шумо, ба навор гирифтем, ана ҳамин мошин дар ана ҳамин ҷо сохта шудагия. Чӣ хеле ягон танқисӣ кашидӣ аз ҷо? Танқисӣ дар ҳамин буд, ки мо дар вақти сохтани ҳамин ҷом камтар хурд буд, аз гирди ҳамун усталон камтар тохиш майдатар буд, ҷо майда буд. Танқисӣ дар ҳамин буд, ки норасоии ҷой, ҳавлимонам майда, ҷои кормон майда, камакак ҳамин танқисӣ. Аз ҷои кор камтар танқисӣ мекашӣ, барое ки ҷо хеле хурд аст. Ва дар оянда мо фикр мекунем, ки як ширкати калон мешавад. Мо умедворем, ки ширкат ширкати ҷаҳонӣ мешавад ва ин ҷойҳоро ҳам мо гӯё дар хазинамон местанд, баъдан нигоҳ мекунем, муқоиса мекунем. Хулосаи гап, боз ягон гуфтаи дигар дорӣ худат дар бораи ҳамин мошин, ягон ихтирооти дигар ғайр аз ин мошинча? Бале, ғайр аз ин мошинча ихтирооти дигаре дорам, ки вай пеши ҳамун мошинча дар болои ҳамин устал мондагӣ. Ман фақат скелети ҳамин мошинчаро сохтагӣ, мехоҳам, ки ояндада боз ҳамин мошинчаро созам. Баландиаш 1,5 метр, паҳмияш 1 метру 10 сантиметр, дарозиаш 3 метр. Ранги ҳамин мешавад? Не, и ба мисли мошинои Хундай Портер, Лабо, мошинои боркаш. Оно мо да бисёр эҳтиёҷ дорем, ана мошинои боркаш, ки дар хоҷагиҳо истифода шаванд. Бале, ҳамин рӯзо дар ҳамин пешҳои бозору дар хоҷагиҳо аҳамият метиҳем. Аз ҳисоби набудани ҳам хел мошинои хурдакаке, ки корҳои сабукро бисёр буд мекунад, аз ҳисоби ҳамин набудани ҳамин танқисӣ бисёр мекашанд. Ҳамин фикр дар сари ман омад, ки ҳаминро бояд ман бисозум, ба мардуми худмо пешниҳод кунам. Ин набошӣ. Ҳай, дар бораи мошин хеле суҳбат кардем, хеле саволҳоро ҷавоб додем ва фикрҳои шуморо ҳам гирифтем, ки дар оянда на танҳо ин ҷипча, балки боз зиёдтар мешавад, мисол ба мисли автобус, дигар чизҳоам дар нақша дорен. Ва мо пеш аз ҳама, ки бародар Ҷамолиддин, шукронаи онро мекунем, ки ватани ободу озод дорем. Ягон кас ба мо ғам наметиҳад, ки ту ҳамин корро накӯ. Мисол, шукрона мекунем, ки ободу озодем. Албатта, ки ҳамаи ҳамин корҳо аз рӯи ҳамин тинҷӣ, ободӣ. Канали мо дар сомонаи Ютуб «Ҳамнаво» обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Бародар, як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҳамин рафти кор ягон кас ба ту ғам дод, ки дар ин ҷо ҳамин корро накун? Не, дар рафти кори ман касе ба ман ягон мушкиле надод, чунки пешвои миллатамон эълон кард, ки ихтироъкорӣ аз ҳамаи сохторҳои давлатӣ озод карда шавад ва касе ба он кор нагирад. Вақте ки ин суханро ҷаноби олиамон гуфт, дигар касе ҳақ надорад ба мо мушкиле пеш биёрад. Яъне озодона корра давом додем? Бале, мо бе ягон тараф, аз ягон тараф барои мо мушкиле набуд барои ин кор мо пеш бурдан, чунки шукр мегӯем, ки ин касбу ҳунари моро ҷаноби олӣ аз тамоми сохторҳо озод кардааст ва ба ихтироъкорони ҷавони ин ҷумҳуриямон ин қадар дастгирӣ аст, ки озмунҳо ташкил шуд ва дар озмунҳо иштирок кардем. Ҳама ин бо дастгирии ҳамин ҷаноб буд. Мо рафтем, дар он ҷо иштирок кардем, дар ин озмунҳо бо ҳамдигари ҳамон шинос шудем, дар он ҷо ихтироъкорҳои зиёдеро дидем. Яъне мо аз ин хулоса мебарорем, ки пешвои мо гуфтагӣ ҳастанд, ки кадоме ки ба фоидаи ватану миллат аст, мисол, ҳамин як фахри миллат аст, ки ҳамин ихтироъкорӣ озода, ягон кас аз ту на пул талаб мекунад, на ҳечи, фақат биши корта. Ҳамин хел аст? Бале, Ҳамин дастгириҳо аст, ки мақсад дар ин ҷумҳуриямон ихтиёркорӣ пеш рафта истодааст. То ин дараҷа кори манам пеш меравад. Мо раҳмат гуфтанӣ ҳастем ба ҷаноби олии худамон, ки барои мо ин қадар дастгириҳо ва қадар серии приро пеш овардааст. Ва мо ҳам сипосгузорем ба сарвари давлатамон, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Сипосгузорӣ мекунем, ки ихтироъкорони ҷавонро озод карданду озодона фикри худашонро пеш мебаранд ва мо ҳам озодона рафта кору фаъолияти худамонро пеш мебарем. Хай, дуогӯем, ки Худованд тинҷию ободимона бардавом кунаду Худованд ватану миллатмона аз ҳамаи балову офатҳо нигаҳ бидорад. Ягон сухан пешниҳод дорӣ барои бародарои ғариб, дур аз ватан, ки бисёриҳо аз ғарибӣ тамошо мекунанду мисол моро дастгирӣ мекунанд? Мисол, фикрҳои ҳамон набоша, мо ҳеҷ кор пешмо намеравад, барое ки фикр мекунанд ҳамин ҳамаи саволҳое, ки мисол метаҳанд, саволҳоро тайёр мекунем, нигоҳ мекунем, баъдан чӣ салом боша, ягон чизе боша, барои бародари ғариб расон. Салом ба он бародарое, ки дар ғарибиянд, дар муҳоҷиранд, кор мекунанд. Албатта, ки дастгирии ӯ ҳам ба мо ҳаст. Хатоиҳои моро ба воситаи видеову телефон ба ҳамин хел ба мо хатоӣ пешниҳод мекунад, ки бародар, ҳамин корита ҳаминҷаш хато, иҷаш хеле, чунки ваё кор кардагӣ, азоба дидагӣ, мефаҳманд кор чи ҳаст, мақсад пешравӣ дар куҷо ҳаст. Дастгирии ӯ ҳам ба мо расида истодааст, ки фақат ҳамин ба воситаи ҳамин видеоро, наворро тамошо кардану хатоиҳои моро, чӣ гуна ки ҳозир ту ба ман саволҳо додӣ, бисёре ҳам саволҳо, ман фикр мекунам, ки ҳам бародарои ғарибо. Ва мо аз канали Ҳамнаво, яъне канали худам, хостам, ки ин бародарро, мисол, наворҳоша, чизҳое ки мисол ихтироъ кардагия, пешниҳод кунам ва шумо ҳам фикротон наменависед, дар бораи канали Ҳамнаво якду сухан гӯед. Хай, канали Ҳамнаводам ташаккур, ки мақсад омада корҳои моро машғул карда истодааст. Чандин одамҳо дидеса, ина мақсад ози 3-4 рӯз шид, 3 рӯз шид, ки мо ҳамин навора пафтем, зиёда аз 80 000 тамошобин шидааст. 80 000 нафар тамошо кард ва давом дода истодааст ва 5000 одами дигарда маъқул шуда, яъне класс лайк монданд ва мо аз онҳо миннат дорем. Чӣ гуфтанем, яъне дастгиришона чӣ кор кунанд, давом бутанд. Бале, ба мисли ки ҳамин навора пахш карда, дигарро дида ва чанд хатоиҳои мо ислоҳ шида, чизҳое ки мо дар каламо надоштем, хатоиҳо ба мо набуд, пешниҳод кард, мо хатоиҳоро ислоҳ кардесем. Ба мисли ҳамин шояд бо як наворҳои дигарро мебинанд, хатоиҳои дигарро мегиранд. Ҳамин барои мо ҳам дастгирӣ ҳисоб. Як чизи дигарро фаромӯш кардем, ки спидометр гуфтем. Дар бораи спидометр 50-60 мераванд, скорость ш чӣ хел мешавад, агар аз ҳамин намуд ҷипчаҳо кунем? Агар ҳамин намуд якодама электрический кунем, скорость ш ҳам хел местааст. Не, скорость вақте электрический то чанда, мисол? То 50-ра суръати ҳаракатш мешавад без скорость, автоматика, якта скорость пеш, якта қафо. Вақте ки калонҳош барои истеҳсол, ки мақсад вақте барои истифода баромад, калонтараш вай панҷта скорость мешавад, сини пеш, якта сини қафо мешавад, суръати ҳаракаташ то 80-85 километр соата мерасад. Хуш, ягон боз саволҳо бошад, шумо ҳатман нависем. Мо ҳамроҳи Ҷамолиддин дар алоқа ҳастем, ҳамроҳи Ҷамолиддин ҳамкорӣ мекунем бо канали Ҳамнаво ва ҳамкориро давом метаҳем. Бале. Ва шумо ҳатман дастгирӣ кунед, фақат видеоро ба ҳама равон кунед, ки дигарро ҳам тамошо кунанду аз ин кори бародар бохабар шаванд. Ҳамеша бо канали мо бимонед. Видеоро чӣ кор кунанд? Видеоро тамошо кунанду ва ба мо баҳо гузоранд. Баҳо гузоранд ва ба дигаронам равон кунанд. Дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро худёзир дар имо, Ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. Ҳар куҷое бошед, дар ёди ватан бошед ва боз ба ватан баргардеду падару модаронро аз пеш бубинеду дуои падару модарро гиред. Ҳамеша дар паноҳи Худованд бошед. Канали мо дар сомонаи Ютуб Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Мошини мо ба сӯзишворӣ меравад. Иноз мо барои шумо муҳаррик, бак, бензобак, ҳамаша муаррифӣ мекунем. Мотор хуш, камтар дар бораи мотор гап зад. Инаи моторҳоро ҳозир бисёри ҷода дар мотосиклову квадроцикло истифода мебаранд. Мотори камрасхода, дар 100 километр 2 литр 800 грамм гуфтаги, ҳисоби вазн зиёд шидан муддаи 3 литр мехӯрад дар 100 километр. Метавонем ки бо дар болои бор кашем, як бор маҳкамаш мекардем. Мана инҷа багаж шидагия, инҷа ғунҷоиши бо ҳаҷми вазнаш то 70-80 кило дигара инҷа метавонем ки мо бор кунем барем. Ту камтар дарунша бинем, дарунша як рӯй мекардем. Дарунша муаррифӣ ки дарунша чӣ хел заводид мешавад, чӣ хел ҳаракат мекунад. Ҳамин кнопкаҳо ҳар як кадомаш ба худаш вазифа дорад. Инаи барои беспроводной музыка, хоб, и барои фар, дальний, ближний, поворотник, стоп, старт, скорость, передачаро нишон медиҳад, ишам поворотник, хоб, система охлаждения мотора иш. Барои хунук кардани мотора. Мотора хунук кардан. Хоб, ана ёш подъёмник, ям багажа ҳуй мекунам, вақтам мекунам. Пеш аз заводид кардан ина иҷа калид монда, ки мақсад тириза надорад, дар вақти набудани соҳибаш ҳамин калидта мегирам, мебурам, мера ҳеҷ ка дига ягон кор карда наметавонад. Я заводид мекардем. Ана старте. Ана мо иҷа старта стопа фромӯш кардем. Агар стоп дамондаги боша заводид намешавад. Ина ози бояд заводид шавад. Як камтар ҳаракат ба пеш ку бинем. Ина скорси якум. Инҷа мо датчик дорем ки скорсҳоро нишон медиҳад. То чорта скорса. Ина ози скорса бе муф бе ҳечи намерава. Ина холостой. Ина ҷош чорум скорс. Ҳатто чорум скорса мезанем ҳаракат намекунад то вақте ки газа наҷиқем. Саволи дигар, барои чӣ мотор дар қафо пеш данем? Мо ира мотора дар қафо монем ба ин хотире ки дар вақти ина ҳаво хунук будан заводид кардан осонтарак мешавад. Фақат ҳам як бор педали газа камтарак зер кунӣ дар заводид мешавад. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.